Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои буққои калон, буққои майда. Бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо аз шумо ҳамиқа хоҳиш, бародаро, як дона лайка биҷиқева, як комментария бинависед. Худо нигаҳбонту бошад. Курси имрӯза дар рӯи экран, бародаро. Рӯзи панҷшанбе, Худо насиб мумкина, нам бирем, зинда бошем, говмолбозори Калхусобод мерем, иншоалло ба навор мегирем, пешкаш шумо мекунем. Шумо фақат беҳтарин наворҳоро аз ин канал ждать кунед. Худо нигаҳбон ту, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина, бародаро, бақай ёшак 5,5 ҳазор сомониш мега, ай панҷ шоуна бо мега метунеш. Бозор ягон нархш кард? 4800 шкам бозор додагиш нест. Бақай ёшакай. Ина, бародаро, бақай сияҳи ёшак чанд гуфти, яка нақша? 7000 сомониш мега, бу савдо мешавад. Бозор ҳар хел прайсанаш, шашу пансад, ҳафт, ҳар хел прайсанаш, дар ин қадр додагиш нест, бародаро. 7000 сомонӣ нархаш. Ина, бародаро, бақай сияҳ 11,5 гуфтӣ? Нархша 11,5 ҳазор сомонӣ мега. Бозор чанд чика боша? Бозор нӯҳ ним? Бозорда 9900 чикан, 9500 чикан, додагиш нест, бародаро. 11,5 ҳазор сомон нархша мега. На, бародаро, бақа чанд гуфти нархша? Нархша 6800 мега. Бозор чанд чикар, ака? Бозорда 6200, 6300 чикан, надодагиша. 6800 сомониш мега нархи бухара. Буқа ё шакар. Ина, бародаро, буқа чанд гуфти нархша? 11 000 сомониш мега, бародаро, нархша. Буқай калони созай. Бозор чанд чикар? Оли ич накана, бародар, нав омадагия ба фикр, бол бозор ичкарди нестам, бародар. Нархаш 11 000 сомонӣ. Ина пушти бақара бинехтон. Нархаш 11 000 сомонӣ. Ина, бародаро, бақа чанд гуфти, ака? 11,5? 11 000 кабеса. Шумо кайсеша? И 12 000 бута мега. И акам 11 000 гуфтаисаст, надодаисастеш. 12 000 сомониш мега. Соҳиби ҳами буқа 12 000 сомониш мега. Да 11 000 надодаисастеш. Ина, бародаро, буқа 12 000 сомон нархи ҳами буқа. Да 11 000 надодаисастеш. Ина, бародаро, буқа нархша 15 000 мега, бозорда 13 000 шкан, надодаисастеш. Нархша 15 000 сомонӣ мега. Бозорда 13 000 шкан, надодаисастеш. Боқидагӣ ая? Бақай боқидагӣ. Салом. Чанд пулай ами? Ами акама чанд ай? Нархи чанд? 86, 86. 9600 мега. 8600. 86. 86? Ҳай, бахшиш, бародаро, 8600 мега. Ӯ акам чанд шикайсааст? 8000 шикайсан, надодайсаст. 8600. Блогер ихтиза. Не, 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 акавтари одат надорам, одам акам. 8000 8600 мега, да 8000 набуда. Муҳаммад. Ина бародаро буқа нархша 7,5 гуфтӣ? 8,5 нархша 8,5 ҳазор сомонӣ медиҳад. Бозор ягон нарх шикарака? Бозорда 8 ҳазорш канд дода. 8,5 ҳазор сомониш мегӯяд. Ина бародаро буқай фурӯшияй. 9 ҳазорш гуфти ака? 9 ҳазор сомониш мегӯяд. Бозор чанд шикар ака ягон нарх шикар? Бозорда 7700, 7800 шикан додагиша. Бародаро буқай калони соз боқидагӣ 9 ҳазорш мегӯяд. 9 ҳазор чия? 9 ҳазор сомониш мегӯяд. Ина буқай хуб. Ина ишам бародаро 10 ҳазор сомонӣ мегӯяд. 10 ҳазор сомониш мегӯяд. Бозорда 9 ҳазор болотарак шикана надодагиш. Бародаро ишам 10 ҳазор сомонӣ мегӯяд. Ё бозор ягон нарх шикара кадиён? Бозор чанд шикара? Ҳашт чанд шикара исасира бозор надуда исастеш. 10 ҳазор сомониш мегӯяд. Се буқа дорад 27 ҳазораш кунанд надода исастшон. Ина бародаро буқай сия нархша 10 ҳазор сомонӣ мегӯяд. Бозор айна ҳазор болош кунанд додагиш нест. 10 ҳазор сомониш мегӯяд. Бозор да 9 ҳазор болош кайса надода исастш. Ёнгиш нест бародаро. 10 ҳазор сомониш мегӯяд. Ина бародаро буқа нархша 8,5 ҳазор сомонӣ мегӯяд. Бозор ягон нарх шикарака? Бозор чанд шикара? Бозорда 7,5 ҳазор сомониш кардагиян додагиш нест бародаро. 8,5 ҳазор сомонӣ нархаш 7,5 ҳазор шикара надодагиша. Буқай калони соз. Дар Баҳористон. Ина бародаро буқай сияҳ сафедак чанди кай нархош вака? И сияҳа 6,5 ҳазор сомонӣ мегӯяд. Иша 6 ҳазор. Оп, таби. Иша 6 ҳазор сомонӣ мегӯяд сафеда, и сияҳа 6,5 ҳазор. Бозор ягон нарх шукарака? Сияҳа 56 кайсас надодасташ, уша 52 додагиш нест дақиқа.